Redmi 13 Pro Plus ёки 14 Pro Plus. Бас дигар телефони Redmi 13 Pro Plus лучше 14 Pro Plus бигирем, ки совет метавонем. Бисёр бартарӣ дорад. Телефони Redmi 14 Pro Plus дизайнш ба 13 Pro Plus фақат экранаш монанда, ки экранаш аввалной гаштагай. Дар комплектатсияи ҳардуш бошад, чехол, стекло, блок, кабел, ҳама чиз дорад. Дигар ягон чига дополнительный харидорӣ намекунӣ. Ва телефон боша, бартариш дар чие, ки ба процессори телефон Snapdragon 7S Gen 3 мешавад телефонора ва батарейкаш боша 110 мАч, аз 13 Pro Plus да зиёдтара, яъне 5110 мАч мешавад. Колонкаш стереодинамика, камера 200 мегапиксел, фронтальнаш 32 мегапиксел ва телефон ҷозаятакш Type-C, колонкаш стереодинамика мехонад. Агар шумо дар телефон дар кор шуда боша, метавонед, ки ба рақами болои экран занг занед ва заказ кунед. Доставка боша, ҳамаи областҳои Россия дорем.